ҳамасола санаи 22 апрел ҳамчун рӯзи байналмилалии замин ҷашн гирифта мешавад. Сарчашмаи таҷлили рӯзи замин ба солҳои 40 асри 19 рост меояд. Ба ин муносибат дар муассисаи давлатии боғи ботаникии шаҳри Хуҷанд бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии гурӯҳи ҷавонон оид ба ҳифзи муҳити атроф дар ҳамкорӣ бо Сарраёсати ҳифзи муҳити зист дар вилояти Суғд чорабинии иттилоотӣ маърифатӣ баргузор гардид. мақсади асосии қайд намудани ин санаи муҳими экологӣ барои бори дигар ҷалб намудани аҳолӣ, шаҳрвандон, умуман ҷомеа ба масъалаҳои мубрами экологӣ, муаммоҳои экологӣ ки дар имрӯз мо дида метавонем қайд карда мешавад. Тасмим гирифтем ки як аксияи экологӣ дар минтақаи истироҳатии шаҳри Хуҷанд барпо намоем. тавре зикр карда шуд, замин ҳамчун объекти табиии қонунан аз тарафи давлат ҳифзшаванда буда, он новобаста аз хоҳиши инсон вуҷуд дорад ва якчанд вазифаҳоро иҷро мекунад. Вазифаи иҷтимоӣ, ҷой ва муҳити зисти инсон, олами ҳайвонот ва наботот ба шумор меравад. Вазифаи сиёсӣ, ҳудуд, сарҳад ва фазои ҳукмронии давлат аст. Вазифаи иқтисодӣ, манбаи асосии истеҳсоли маҳсулоти хоҷагии қишлоқ, ҷобаҷокунии ҳамаи намуди нақлиёт, саноати сабуку вазнин, корхонаҳои хусусӣ ва давлатӣ ва сохтмони роҳу обанборҳо мебошад. Замин нисбат ба дигар сарватҳои табиӣ ҳангоми истифода фарсуда мешавад. таркиб ва фоиданокиашро гум мекунад, аз гардиши истеҳсолӣ мебарояд ва дар баробари ин он устувор аст. ҳамзамон бо сабабҳои таъсиррасонии инсон ва хусус партофтани партофҳо он ифлос мешавад. дар рафти вохӯрӣ таъкид карда шуд, ки бояд ҳар як нафар дар тозагии замин, муҳите ки он зиндагӣ мекунад, саҳмгузор бошад. имрӯз бахшида ба рӯзи умумии ҷаҳонии рӯзи замин дар боғи ботаникии шаҳри Хуҷанд як аксия бо иштироки нозирони сабз ва донишҷӯёни донишгоҳи олии шаҳри Хуҷанд гузашта истодааст. ин ҳам бошад доираи барномаи давлатӣ баландбардоштани маърифати экологӣ баргузор гардида истодааст. дар 15 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аъзоёни нозирони сабз фаъолият мекунанд дар марказҳои таҳсилоти иловагӣ ва мо дар оянда кӯшиш мекунем ки бо ҷавонон барои баландбардоштани маърифати экологии ҷавонон саҳми худро гузорем. вобаста ба муҳим будани мавқеи замин дар ҳаёти иқтисодию иҷтимоии сокинон, пеш аз ҳама тоза нигоҳ доштани он вазифаи ҳар як шаҳрванд ба шумор меравад. дар ин самт дар боғи ботаникии шаҳри Хуҷанд ва дигар минтақаҳои маркази вилоят аксияҳои тозагӣ баргузор карда шуда, сокинони касбу кори гуногун дар ин тадбири муҳим, яъни тозагии замин, саҳм гузоштанд.